Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Шарипов Муҳаммад. имрӯз гап мезанем дар давоми видео дар бораи Zodiac, яъне ки чӣ хеле ки ман дар видеои пешина гуфтам, як чанд версияи официалнира ба версияи экспертову шаҳрвандои ҳамон вақта ки шиба ура қабида натонистам ва дар он видео гуфтам ки агар ки шумо бихоҳед ма як видео снимат мекунам ба версияи шумо гап мезанам ки яъне ки ба версияи подписчикои канали Сим Шарипов чи ба Zodiac қабида натонистанд ва чандин бародаро версияшона дар комментария нависондан, ози амро мехонем. Агар касе ин видеоро хич тамошо накарда боша бародаро ки ҷои подсказ коммент мебурояд, бидроин тамошо кунед. Ва ҳозир боша ҳаматона табрик мекунам. Ма дигарро намедонам, ҳар сол 1 январ барои ма идай, яъне ки ма ура ҷашн бигирам нагирам, қайд кунам накунам, всё равно ӯ рӯз мегзара. Ма чӣ хеле ки бихоҳам нахоҳам, барои ҳамаи шуморо ҳаматона ба ин рӯз табрик мекунам. Ҳайвон гумшама мусулмонам ҳаром ай соли нав. Причем даиҷа соли нав, яъне ки рӯзи 1 январ и зодрӯзи май бародаро, барои ма ҳамаи шуморо табрик мекунам. Зодрӯзи хидмқатӣ, вроди зодрӯзи май ма чӣ ба шуморо табрик кардаистам. Барои оне ки агар ки ин рӯз намешид, шумо имрӯз маро тамошо намекарден ва можад ки канали Сим Шарипов намебуд, чи як дигар рӯз таваллуд мешидам, намебуд ба мебудам? Нет. Хайша мо намедонем ане гуфта чӣ гап мешид, но короче говоря, ҳаматона табрик мекунам бародаро. Ана шоти соли нав иш да ма кор надорам. Касе чӣ хеле принимат мекуна, касе чӣ кори мекуна намекуна, иш дар ихтиёри хитона. Ма фақат нашоти соли 2020 фақат як гап гуфтаниям, вақте ки мисол бисёр одаморо мепурсанд соли гузашта барои шумо чӣ хел буд ё ки соли 2020 шумо чӣ хел чӣ мекунед. Ва албатта ки бисёр одамо меноланд ин сол. ма чӣ гуфтанем? Мега ку шукргӯӣ неъматат афзун шавад, варнагӯӣ аз кафат берун шавад. Чӣ хеле буд набуд, ма фақат шукр гуфта метавонам, яъне ки аз ҳама ҳолат, дар ҳама ҳолат ту метавонӣ ки тарафи плюсовойша фикр кунӣ. Дар любой ҳолати безеб ту метавонӣ ки тарафи плюсовойша фикр кунӣ ва дар любой ҳолати зур, дар ҳолати вообще шикарӣ мешавад, бо ҳолати чизое ки ту минусовой биёвӣ. Дар любой позитивни чи негатив ҳам ёфта мешавад, дар любой негативни чи позитив ҳам ёфта мешавад. Мисол мегирем, ма шукр мекунам ай соли гузашта ба ҳама танқисиёш нигоҳ накарда ки аҳли оилаи ма сиҳат саломата. Имрӯз ма дар рӯпарӯи шумо шида сиҳат саломат суҳбат кардастем. Подписчикои ма маро тамошо мекунанд. Ҳама сиҳат, ҳама саломат, кор бормона карда рафтаистем. Шукр ба ҳамин. Ҳамун қадаре ки худованд барои одам ризқ ҷудо кардагиай, ӯ чӣ намуд соли шава нашавад, чӣ гапи шава нашавад, всё равно там қадар ризқи хита мегирӣ. Таъюда зиёд наметавонӣ гирифта. Мисол ризқеро ки барои кирм худованд ҷудо кардагиай, кирм дар дуруни санг дар қаҳри баҳр метавона ки алаф бихӯра, барое ки ризқша ҷудо кардагиай. Мисол чӣ намуди мо куртид кунем накунем, бале ай ҳаракати мо вобастагӣ мекуна. Мега ку аввал айта ҳаракат, баъд айма баракат, но ҳамун баракати гуфтагира худованд худа ҷудо мекуна. Чӣ қадари боша набоша ва ризқи мо дар дасти худшай. Мо ҳам қадар чизе мебинем ки барои мо насиб гардондагиай. Барои фақат шукр мекунем, далчи ҳаракат мекунем ва аз даргоҳи Парвардигор орзу дорем ки соли 2021 ки уже ворид шид, ҳама хубиёи соли 2020 бо бигира двойной севайной карда ва минусое ки дар соли 2020 буд ё бартараф шававу ҳамаи камбудиёе ки дар одамо дар соли 2020 шидагӣ буд бартараф шавад дар 2021. ба будагӣ шукр мекунем ва ба ояндаи дурахшон орзу дорем. Ва бародаро, чун ҳар вақта фаромӯш намекунем ссилкаи дар комментария бидара бигзарен, регистратсия кунем ва дар бурди ҷанговару бузингаро сум кор кунен ва фаромӯш накунем промокода ки промокод на танҳо дар ин вақт, ин промокод дар вақти якум регистратсия кардан ба шумо то 6500 рубла бонус метаҳад. Ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепи шудагиай. Ва албатта ки мехоҳам раҳмат бигӯям ба ҳама подписчикон, ба ҳама тамошобиное ки то иқа вақта ҳамроҳи ма буданд, маро тамошо мекарданд, дастгирӣ мекарданд ва бисёриёш ҳастанд ки ҳатто аз рӯзи якум канала кушодагии ма то ҳамин рӯза қатима ҳастанд. И респекта ай тарафи мо ба шумо. Раҳмат ҳаматонда барои оне ки то иқа вақта ҳамроҳи мо буден ва умедворем ки мемонен ҳамроҳи мо далчи дастгирӣ мекардем. Барои дастгириётон раҳмат ва умедворем ки далчи ҳам ҳамин хел мерем. Далчи болчи мегӯянд рӯсо. Яъне ки бародаро, дар видеои пешина дар бораи Zodiac иҷа 124 та комментария мо ҳамоиша мехонем ки одамо фикрҳои худшона барои қабида натонистани Zodiac гуфтагӣ буданд. Нависонда ки мо мехоҳем давом ша
бардора кадом чизере ки давомша мехоҳем бишава ҳаракат кунем ки видео просмотри хушрӯ бигира, яъне ки чӣ хел карда мешава ира. Лайк мемонем, комментария менависем ва видеоро поделиться мекунем. Чанд қадар друзьяе ки дорем дар любой социални сет поделиться мекунем. Иам лайфхакай. Муҳаммад менависа: акай фақат парора мекиша ранги ҳодиса ТВ. Акай илтимос ҳамин видеоро яъдал шиша 1 соата кунен. 10 минут ба ман сер намешавам, мақсад вақтош бисёр шава. Ман ака шуморо 2 сол боз тамошо мекунам. Раҳмат браҷон, саломат бошӣ. Вақт дароз мекашам. Ман агар 10 минута 20 минута накунам, 1 соата кунам, уже ҳар рӯз видео баромада наметавонам. Дар ҳафта 2 та видео мебуроям максимум. Дар бораи Бермудский треугольник гуфтага, дар бораи Бермудский треугольник бародарҷон ҳаст дар каналда. Так, SP Шарипов менависа: салом акай Муҳаммад ва шахсоне ки фикри мара дар ҳамаи коммент мехонанд. Фикри ман ин аст ки бале, шояд Зодиак як группа буд. Чӣ хели группа? Группаи одамкиш неву группаи дизд буд. А барои чӣ агар ӯ Зодиак группа намебуд, ура касе кӯмак намекард, ӯ то и ҷора намерасид. Адалши уно шояд группаи дизд буданд, барои он ки Зодиак дар номаш гуфта буд ки ма ай куштани одамо ҳаловат мебарам. Неке на, чаро Зодиак официална 7 одам кушт. Неке диққати ҳама полисейскиёро ба худаш ҷалб кард. Но понятно ки кори Зодиак одамкишӣ неву, балки диққати полисейскиёро ба худаш ҷалб кардан буд. Шояд аз ҳамон хотиру вақте ҳама қувва ва диққати полисейскиё ба Зодиак мешава, группа кори диздишона давом додан мегиранд. Но агар группа ё диздам ки набоша, пас кори Зодиак одамкишӣ набуд. Ӯ шояд ягон диққат ҷалбкунӣ буд. Чун ҳатто номаҳо менавис оиди таркиш ва дигар угражениҳо, аммо амалӣ накард. Ба кадом хотир? Шояд диздӣ ё чизи дигар. Ҳар касе фикри мада розия лайк монава, агар оиди фикри ман фикри дора дар комменти ма ҷавоб бида. Акай Муҳаммад, хуб мешуд ки шумо низ гуфтаҳои мара як мавзӯъ баҳри подписчико пешниҳод кунед. Бале бародар, фикри ту созай, не ки як чанд ҷоша ту фикр кардаги нести, я имена яъне ки куҷоша. Ҳамун ҷоҳоиша ки мегӯй ки ё группаи диздӣ будан, агар ки и хел мебудан, бале и дар як историяи дига ҳам хел ҳаст дар реална. Мисол дига хел шумиха мебаровардан, ҳама фикри полисейскиё ба усу мешид ё мерафтан диздӣ мекардан. Не ки ҳамун вақто нераскрит, яъне ки ошкор нашидаги диздиҳо, ғоратгариҳо шидагӣ набуд. Агар ки ба қайд гирифта мешид, мисол вақте ки группаи Зодиак фикри полисейскиёра и тараф мекунаву ҳишиёиси мешава, мисол ограблени бе назорат мемона, и хели агар мешид, уже полисейскиё хид мекардан, не ки и хели ҳолат рух додагӣ нестае ки дар ҳамун вақт ошкор нашидагӣ ғорат боша. Яъне ки и версияра уже анами ҷиҳаташ мекиша. Чизи дигааш версияи дига гуфти ки одамкаш набуд, ӯ шояд ҳадафаш диққатҷалбкунӣ буд. Ҳатто номаҳо менавис оиди таркиш дигар чизо, не ки амалӣ намекард. Именно аи ҷиҳаташ даиҷаш правилна, то ки угражающий хат менависонда, не ки корро амалӣ намекард. Иш чиста барои диққат ҷалб кардан буд. Но мешава ихе фикр кунӣ ки ӯ диққати полисейскиёро ҷалб мекард, яъне ки отвлекающий манёвр мекард барои дига кор. На ҳама ҳолатда мешава ихе фикр кунӣ, барое ки бисёр маньякҳое ҳастае ки просто мехоҳанд ки дар бораи во гап зананд. Всё диққат ҷалб кунишон барои инамия, яъне ки отвлекат кардан ай дига кор не, просто барое ки дар борашон гап зананд, тамом. Вақте мешинанд дар телевизор тамошо карданд, дар новостиҳо ҳама дар бораи и гап зиста, ҳама обсуждат карда исташа, ҳама метарса. Ӯ одам ненормальнияй, одами соғ нестай. Ҳамин чиз ҳаловат мебара, ҳамаам метарса. И хел варианта метавона боша. Саидов Муҳиддин менависа: мумкин Зодиак шу карда ва дига иҷозаташ намета. Ба гуфти тамошобини дигари канали мо, Талабшо Қаландарзода менависа, яъне ки версияи хичаки барои чи Зодиака қабида натонистанд. И бародар мега ки барои оне ки Зодиак корша ягон бизичаи ҳамсояшонда нақл намекард ки майм ҳамудам куш. Бале, иам сабаб шида метавонад, но ҳаст дигар одамои дига преступникое ки ҳам ҳеҷ каса намеган, не ки ора меқапанд. Шарт нест барои оне ки биқапандад як каса бугӯй. Но и фикрам фикри дуруста, яъне ки бугӯй агар тезтарак меқапанда. Мегзарем ба фикри тамошобини дигар. Сидоров омега: салом алейкум. Салом. Инагда қасоб касби худша ёд мекуна, мефораш бикша, лек ура вазифаш дигар шудааст. Ман мегум бывши ментай, чун дар ҷанго иштирок кардагиай, одам бисёр куштагиай, беғарзаи 7 одамои кушташидагӣ дар як ҷанго иштирок кардагиай.
бародаро як хоҳиш карда мешавад шумо дар вақти нависондане ки тексти дароз менависен вергл ва нуқта монен барое ки одам вақте ки мехона медонад ки то есть ки ҳис мекунӣ интонатсияи гапзанира ва медонӣ ки одам чӣ нависондааст. ҳозир ман инаи бародара комментарияша мехонам як бор бояд ман бихонам хидм ба хидм баъд ин бора хидм автоматически вергл нуқташа монам ва дар ҳамуҷа туғрӣ кунам ки шумо нормали бихонен нормали бишнавен. Неки хайр чӣ хеле ки получится таки мехонем. салом бинанда қасоби хиҷа ёд мекунам мефураш бикшале гура вазифаш дигар шуда асма мегум бывший ментай чун дар ҷангҳои иштирок кардагӣ одам бисёр киштагӣ беғарз ҳафт одамои киштагӣ дарак доранд ӯ дар вайна буданаш киштагӣ баъдан дар вайни ҳатмӣ криптография ва математический символ бисёр использоват мешавад. шояд ӯ ин хиҷа ба ошкор мардум гуфта натонист ӯро уда хуби бисёр меёрад чун мардум дар хати нави ӯ ҳайрон монданд аммо ин хата намешавад дарс дода метавонад як легенда бумонад як одами қотил аммо гурӯҳи кушториҳои гуногуна огоҳай махсусан истифодаи нақлиёти дилхоҳ шаҳрванд дар ҳолати набудани нақлиёт дар ҷои ҳодиса милитсия метавонад бо нишон додани ҳуҷҷати худ нақлиёти шаҳрванда бигирад. қотил тонест мошин бигирад ва гуноҳро дар гардани кин кадом заключёни зад. фикрҳо зиёданд аммо ман фикр мекунам ин қотил худ ҳарбист. яъне ки бародар мега ки ин одам бывший милисай ё ин ки дар вақти ҷанг мисол бисёр одам куштага ҳамин хотир навык бисёр дора ва ӯ криптография ва дигар чизора дар вайни омӯхтага ва одам худаш ҳарбияй ихе бигирем агар не просто ин қадар навык доштан ин маънои ӯро надорад ки ҳарбияй бароям ҳам қадар навык дора бароям қадар секретняй. агар ки ихе боша чи вайни нестай бад мегиранд кори ёра одамои ҳарбӣ ё ки бывший полисейский гуфтӣ ин кора полисейский расследовать кардеса наёфтеса на вайни ягон кас и вайни дигаро шуруъ беста по всему миру ҳама одамо ҳама ҳаракат кардан ки биёванира не ки ягон кас натонист ёфта. яъне ки почерки уникални дора ки ира на ҳарбиё истифода мебаранд на ягон чизи дигар. ӯ дар бораи криптографияш бале криптография мисол чизе ҳастае ки одам худаш месозад ва ӯра общи черташа ёд дода мешавад. даже криптограф наметавонад криптографияатра биёбад. мисоли навози ман худам мегирам менависам ман нагум ки ман дар ҳамуҷа имена чӣ рақати чӣ иваз кардагим шумо хонда наметавонед ӯра барое ки шумо намедонед ки ман чӣ хел мисол мегирем ин навози шумо медонед ки дар телефон паролай парол чия мисол парол махсус ҳарфай махсус рақамае ки мезани телефон ҳуй мешавад. но то вақте ки ман нагум то пароли ман чанда шумо чӣ ҳуй мекунеша медонем парол чия медонем парол барои зашта медонем барои парола хушодан бояд рақам бизанӣ но худи рақам ман нагум куҷа меёбем. мансур қурбонов менависа яъне ки ба версияи ӯ ки акай муҳаммад мумкин ӯ худаш мен тоқати кор мекард ранги чикатило бале иам яке аз версияҳои хеле калонаи бисёр мутахассисо ҳам ҳамин версияра дастгирӣ мекунанд ки бале ин кор метавона не то что полисейскиҳо хати ҳамкорӣ кардан неву чӣ хеле ки дар видеои чӣ хеле ки дар комментариҳои блоги дига бародаро ҳам гуфтанд худаш метавона полисейский боша. яъне ки чӣ хел метавона ки полисейский боша ки кор мекунад қати полисейскиҳо ҳамин корора мекунаву ва дар бораи задяк просто худаш легенда месозад хат роӣ мекунад маем задяк ҳамин хел одама киштам ва дигар коргапо менависа роӣ мекунад ҳама мисол ки фикр мекунад ки полисейский кора кардааст ҳама берна мекунад ку одамкаш дар дуруни хитай ки метавона фикр кунад. ин вариант ҳам хеле варианти правдоподобни метавад. назарзода сафархон менависа ӯ чено технология пеш нарафта буд ҳозир агар бикна фалон ҷоша меқапанд ҳозирашда минимум 2 рӯза меёванаш пас не время ҳозира чӣ ба намеброя ягонта ҳозиро ҳамин хел барое ки технология ана ки бале ин варианти там хеле варианти хубай не ки адаптатсия меган ҳар одамои уникални одамои чи дар вақти худшон бозуранд. як чиро фикр куненда дар ҳамон вақте ки задяк ҳамин корро мекард дар ҳамон уровни технология дига преступникора чӣ ба намешид қабидар ӯ ҳам ранги задяк рехта наметонистанд дар ҳамон уровин то есть ки дигарро меқабиданд не ки ира наметонистанд яъне ки и дар вақти худаш ба худаш зур буд. ана агар дар ин вақт боша албатта бо дар ин вақт ҳам ҳаст чизое ки дигарро қабида намешавад но ӯро метонистанд ки нақапанд барое ки адаптатсия дар вақт меган. ин кораш тасдиқ мекунад ки рӯзои наздик ман снимат кардагим бояд монтаж шавад меброяд дар бораи як именно технология гуфти корам мехоҳам спойлер накунам яъне ки одама дар ҳамин сол қабида наметавонанд ва ҳам кор борош связана с технологияи наоборот не ки наметавонанд қабида. рӯзои наздик мебинед видеоро. бародаро ма бисёр комментариҳои ман хондастам дар инҷа барои фикрро гирифтан аксарияти комментариҳо нависондагиянд ки дастша бикунен не ки мутаассифона бародаро ма видеое ки
тамошо накарданша ман далчи ӯро наметавонам карда. Барои чӣ хотир ки медонам ки ҳозир ман мисол темаҳои хайб накардаистам, темаҳои ягон чизое накардаистам ки ӯ просто так худаш бихеза байни мардум да паҳн шава. ин темаҳое ҳастае ки и танҳо ай ҳамун одамои вобастагӣ мекунад ки мехоҳанам ихе темаро тамошо кунам. яъне ки просмотри чӣ мегира намегира ай худи шумо вобастагӣ мекунад. мисол ба ғайр аз оне ки оина менависен ки биброр далчиша раҳмат беғайр заи бо лайк поделитсара фаромӯш накунед. ҳамин ози любой одам да ҳама ҷо аст, да ҳама сайто рафиқа друзья любой кас доранд. ҳама ҷо да поделитса кунед, яъне ки ҳаракат кунед ки ҳамин шумо бидонед ки ман видеои баровардам ки дар шумо маъқул шид ва ӯро тамошо кардан, просмотрш бисёр боша, уже бидонед ки по-любому далши ӯ меброяд. не ки любой намуд темаи зур бошад тамошош накардам ман далширо снимат кардан наметавонам, барое ки и ба минуси май. бале ози бисёр одам мегӯяд ту барои просмотр мекунӣ видеоро. агар ҳамон одаме ки ҳамин гапа мега агар тупой набоша, ман видеоро снимат мекунам, вақт сарф мекунам, монтаж мекунам, иқаменат мекунам, да интернет сарф мекунам, мепартомша барои оне ки ӯро тамошо накунам. естественно уже якум ҳадафе ки ту видеоро дар интернет мепартои ба хотири мекунӣ ки ӯро тамошо кунам. анамое ки барои просмотр мегӯянд, ҳамон просмотр тамошо мешава. як хел одамро ман дар назар дорам, ҳамаро гуфтан нест. мисол ҳамин гапа гуфтан худаш уже ҳам одаме ки ҳамин гапа мега автоматически бояд бифаҳме ки ӯ ненормал не. ту барои просмотр мекунӣ, ома меҳнат мекунам барои он мекунам ки тамошош кунам. агар ки тамошош барои тамошо кардани одамон ман накунам, видеоро монтаж мекунам, дар компютер места ягон ҷоро мепартом мешавад. барои чӣ ки и хай барои тамошо нестае ку. наврӯз исоев ҳам менависа ки албатта худаш полисейский буд. шодиҷон азимов комментарияша дидестен ва фикри ман нисбати гуфтанем ки так гр садои осиё саид саидов 2019-2020 менависа. валлоҳ астағфируллоҳ шама гуфтесам ина гуфтагиай. ин менависа валлоҳ абсолютна видеоҳои ҳамин канал маъне надора. и хича менделеу мегира, гоҳ вақт директор мегира. тоба и ай куҷо меёва и тари афандиҳора. ма ҳайрон. аку фаҳмем не ки ирам қатъи исматай 24 соат. наверно хуни ҳаму идам боша. аку ман нисбати одам намедонам чӣ бугум ки ира тупоиш иам тарафи ибрава бояд ва то ки тупоиро чӣ тасдиқ мекунад ки афандию афсона чизеро гуфтеста ки реальния. и реални да история гузаштага якумуш ки ва дуюмуш ки мега ки валлоҳ қасам видеои и абсолютна маъне надора. абсолютна маъне надора мега ва и коша ба аллоҳ қасам хӯрда гуфтеста. и да чиво одам тупояй ки нисбати ихе одам бояд ҳичи нагӯ, фақат сочувствовать кунӣ ки худо камтарак ақлш бута. барое ки ба худо қасам хӯрдестай ки видеои ҳами абсолютна яъне ки тамоман маъне надорад. дар чизи бемаъне маъне дида мешавад, дар чизе ки тамоман бемаъниай. не ки бо темболи видеои мара бемаъне гуфтан. майли хай ту бугу ай ҳисоби бадбинит бугу, не ки патхта гунаҳгор наку ба аллоҳ қасам нахӯ. мутаассифона ман ҳамаро намегум, баъзе яъне ки аксарияти одамо бисёртараш ҳози ҳами канали ма видеош просмотри калонам нагирифтанашам ҳамин хотирае ки бале и безебай инро мутаассифона бояд бигем, не ки ҳаст ҳамихел. яъне ки чӣ гапай, аксарияти одамо видеои хуба тамошо намекунанд. аксарияти одамо мусор тамошо мекунанд. фалонира кадай як кас дигаро як гапи дига гуфта, як гапи безеб, як гапи ки намихели чихе бугум. инами меброя дар занакои ғайбатчӣ дар чӣ гап мезанад. иша ғайбат мекунад, иш да иш гап мезанад, ба ҳамун гапа меравад, дугонаша мега, уша мега, иш намихели ҳамин кор калон мешава. ҳозира замона мутаассифона мардак занаки одамои мо аксарияташ яъне ки айним зиёдаш ҳамихели шидагиян. мардак занака фарқ надора, ҳамаш намихели шидагиян ки намихели мусора тамошо мекунанд. ҳамин хотир и одама даже да чиво мазгиш поён рафтагие ки видеои канали мара мега абсолютно маъне надора. яъне ки барои и одам получается чӣ видео маъне дора. барои и одам видеоҳои маъне дора ки бугӯи фалонира ягон кор карда, ответ да фалони. короче ирами мусор да, мусор ихе контентро ма мусор мегум. но хеле даиҷа гап бисёр мешава. барои и кор бидроен инҷа подсказка меброя видеои ма дар ҳамуҷа гуфтагием. основной проблемаи контенти безеба, основной проблемаи тамошобина ва основной проблемаи блогера ва чӣ ба халқ мусора дӯст медора. бидроен ҳамаша ма дар ҳамуҷа гуфтагием бо тасдиқ шидагия. тасдиқш ҳами кардагием ки ва вақте ман видеоро
пахштагим ман якиҷо медонам ки видеоро тамошо мекунанд ки ман дар видео гуфтагим ки шумо намерост тамошо мекунед ва ҳамура реально тамошо кардагиам видео 300 чанд ҳазор просмотр боло ман бале медонам ҳозир как парадокс метова бисёриҳо мегӯянд раст медонӣ ки чӣ хеле видеоро тамошо мекунанд чӣ хеле видеоро тамошо мекунанд пас чӣ ба намекунӣ барои он хотире ки бародаро ман ҳар рӯз видео мекунам ман ҳар рӯз наметавонам мусор снимат кунам мара дабад мезанам ман видеое ки ман мекунам видеое ҳастае ки ман махдум да маъқуле видеое ҳастае ки ине хеле далбаёб не дига одамои нормалӣ ба чун як информатсия мегиранд иш безебай не ки баъде ки бинӣ ки кора ҳади баъд безеб мешава баъд мусор снимат мекунӣ ки бо як камтар канал талчок бигира хейр бародаро ҳама одамои мефаҳмидагида раҳмат барои дастгириётон ва одамои намефаҳмидагида дар ҳамин соли 2021 аз даргоҳи худо хоҳиш дорем ки амода як зарраи ақли дига буда камтар ба ақлтар шаванд яъне ки бародаро и охирон видео дар соли 2020 буд ҳамада хайр то видеоҳои оянда дар соли 2021